санаи 15 апрели соли равон дар саҳни муассисаи давлатии театри вилоятии мусиқии масалкавӣ ба номи Ато Муҳаммаҷонови шаҳри Бохтар даври дуюми фестивали ҳунармандони вилояти Хатлон ва намоиши ҳунарҳои мардумӣ таҳти унвони «Ҳунар беҳ аз зар» бувад бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, муовини раиси вилояти Хатлон Сулаймонзода Акрам Раҳим, ҳайати кумитаи тадорукот ва аъзои ҳакамон баргузор гардид. дар саҳни театри мазкур ҳунармандон аз 25 шаҳру навоҳии вилоят маҳсули дасти худ ҳунарҳои миллӣ ва мардумиро ба маърази тамошо гузоштанд. фестивали «Ҳунар беҳ аз зар» бувад аз рӯи 3 номинатсия: номинатсияи кандакорӣ, дуридгарӣ бо чӯб, гавҳорасозӣ, қошуктарошӣ, табақтарошӣ, армуғонсозӣ, шонасозӣ, сангтарошӣ, номинатсияи дӯзандагӣ, ҷомадӯзӣ, тоқидӯзӣ, рӯймолдӯзӣ, зардӯзию гулдӯзӣ, чакандӯзӣ, сӯзанидӯзӣ, шероздӯзӣ, куртадӯзӣ ва номинатсияи бофандагӣ, атласбофӣ, адрасбофӣ ва читгарӣ иборат буд. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят, ҳайати кумитаи тадорукот ва аъзои ҳакамон аз намоиши ҳунарҳои мардумии ҳунармандони вилоят дидан намуда ба онҳо баҳои баланд доданд. ба ҳамагон маълум аст, дар саросари тоҷикистон мутобиқи фармоиши ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор раиси вилояти Хатлон фестивал озмуни ҳунар беҳтар аз зар бувад гузаронида шуда истодааст. мо ба ҳамин мақсад ғолибони ин озмун аз ноҳияи Фархор имрӯз дар вилоят иштирок намуда истодаем. Ва имрӯз мо ҳунарҳои заргарӣ, қуроқдӯзӣ, чакандӯзӣ ва дигар ҳунарҳоро пешкаш намудем. оиди ин ҳунарҳои мардумӣ маълум аст ки аз қадимулайём халқи тоҷик худ ҳунарманд буданд. ба ҳамин мақсад ин озмунро мегузаронем ки насли ҷавони мо ёдрас шаванд ки дар пештар халқи мо ҳунарманд буданд ва ин ҳунарҳоро эҳё ва эҳё гардонидаанд. Сулаймонзода Акрам Раҳим зимни суханронии худ ба ҳозирин иброз дошт ки муаррифгари ҳар як миллат маҳз ҳунарҳои мардумии он мебошад. мавсуф ҳунармандонро баҳри эҳё ва рушди суннатҳои мардумӣ ташвиқ намуда таъкид намуд ки бояд ба насли ҷавон ин анъанаҳои неки миллии мардуми тоҷикро омӯзонем ва ба наслҳои минбаъда ба мерос гузорем. сипас аз ҷониби ҳунармандони вилоят барномаи консертӣ манзури ҳозирин гардонида шуд. лозим ба ёдоварист ки ҳадафи баргузории фестивали «Ҳунар беҳтар аз зар» бувад тарбияи ҳисси зебоипарастӣ, хиштаншиносӣ, ватандӯстӣ, эҳёи анъанаҳои аҷдодӣ, оммавӣ гардонидани суннатҳои беҳтарини мардумӣ, тарғиби таҷрибаи пешқадами ҳунармандони варзида ва муаррифии навъҳои гуногуни маҳсулоти ҳунармандӣ мебошад. дар анҷом ба ғолибони даври дуюми фестивал диплом ва сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон тақдим карда шуд.